Тамоми савололи ҳама мета рости гап репа интихоб карданаш случайнишид ва репа ма ҳамчун касаба намедонам худамда ма да ҳамчун як хоббия бигем дополнительный касбай ва соли 2010 сар кардагиам. Номи группам Хидзон. У трека чӣ хеле ки ҳози бо ҳам хеле вазъияте ки як сол пеш будам ҳамун вазъиятам у трека барои одамоеро хондам ки ҷону дилма медодамшон дар кор мебуд гурдама мегирифтам медодамшон любой риска мекардам барои ам вохондам ки як бор суроғам накардам. дар зиндагӣ ҳолате шуд ки ҳама чиз ноумед шудем ҳама кас ноумед шудем не ки дар дил мефаҳмӣ ки ту мардаки нигоҳ накарда ба ҳамқа камбудиё бояд бихезиву рӯи проблемата нигоҳ куниву ҳаллаш кунӣ ва ҳозир ноумед нестем иншоаллоҳ. дар чизе метарсидем дидемаш дига тарсмон буд чи дега предательствашам дидем номардишам дидем ҳамаша дидем ва ҳозир единственный сабабе ки метарсем дар дилмон тарса меораи саломатии падару модарай мадавомаш. ҳар як коре дар зиндагӣ мешавад сабабу причинаш дар дасти мо нест ва раҳмат ки миннатдорӣ мекунем мада барои абдурозиқ ва абдурозиқ худованд ризқша додест ва отдельный зиндагӣ мекунад. И саволам доден ҳозир боша панҷакен тид рафтагиай и савола додари рад ноям дода Фирӯзҷон мегӯянд ки дасти касеро қапидагӣ дастоша сар бите бо бар ишқта дар бите берӯзи ҷун бирава ишқа даму дар бите. аз сабабе ки ҳозир моҳи шарифи рамазонай ҳамун чизе ки мо сарш кардем иншоаллоҳ анҷомаш метем не ки моҳи шарифи рамазон дане бародаро баъди рамазон иншоаллоҳ ин темаро мебардорем ва ҷамъбастиш мекунем. раҳмат барои саволот, раҳмат барои одамое ки сабуранд. дар гапшон мегуфтам ма ошиқи хонуро ҳеҷ намегуфтам. Ман худам трекҳои ошиқӣ мехондам аз соли 2011 ва одамоеро мегуфтам ки дар трекҳошон калимаҳои илоҳиро қӯш мекарданд аз қабили калимаҳои дузах бишт ва як гапҳое мегуфтанд ки туғри намегирифт ҳамворо мегуфтанд. қадар гап ча боже мо иммунитет пайдо кардагем ида дар организмон ё ки антивирус пайдо кардагем ва ҳар як чизе ки ҳар як мушкилие ки боломон меояд ай тарафи худованда ва иншоаллоҳ ки сабр киша метавонам ва ягон банда хафа нестем малолам нестем паношон ба худо. охирон савола ҷавобаш метам ва бисёри баъд рӯзи қариб 1000 савол зиёд шид вақтое ки ай ҳама мада ганда қим буд қатим хидм будиму берӯз буду барон панотон ба худо раҳмат.